ба чорчуба даровардан ва дигар намудани ранги замини сархат дар барномаи Microsoft Word. дар аввал сархатро ба чорчуба медорем ва замини онро ранг мекунем. барои ин матнро ҷудо менамоем. аз вкладкаи главная дар гурӯҳи абзац тугмачаи нижняя границаро пайдо менамоем. дар тарафи рости ин тугмача тирча ба поён мавҷуд аст. онро пахш менамоем. аз рӯйхати пайдошуда границаи заливкаро пахш менамоем. дар натиҷа дар экранҳои мо равзанаи границаи заливка пайдо мегардад. дар равзанаи пайдошуда нишондиҳандаи мушакро ба болои рамка пахш намуда, аз катакчаи тип намуди чорчубаро интихоб менамоем. рамка хати дутага ё хати кандаканда, хеле ки ба мо маъқул бошад. аз катакчаи свед ранги онро ва аз катакчаи ширина бари онро интихоб менамоем. инҷо мо метавонем ранги рамкаро интихоб намоем ва аз ин ҷо ғасфию борикӣ хати рамкаро метавонем интихоб намоем. агар мо аҳамият диҳем, дар тарафи рости равзана намуди чорчубаи интихоб намудаи моро нишон медиҳад дар майдони намуна, яъне абразец. инҷо ба мо нишон медиҳад. дар ҳамин равзана ба вкладкаи заливка мегузарем. вкладкаи заливка. дар ин ҷо ранги замини сархатро интихоб менамоем. фарз мекунем зард. агар мо хоҳем, метавонем аз катакчаи узор ягон нақшеро интихоб намоем. понздаҳ фоиз, 20%. инҷа нуқтаҳо пайдо мешаванд ва метавонем ранги инро ҳам интихоб намоем. ин дар ҳолатҳои сохтани билети донишҷӯӣ ё ба монанди инҳо ба мо зарур меояд. тугмачаи океро пахш менамоем. хеле ки мо дидем, он матне ки мо ҷудо карда будем, онро мо ба чаҳорчуба даровардем, гирди онро чаҳорчуба гирифтем ва замини онро ранг пур кардем ва нақш гузоштем. ҳамин тавр шумо метавонед ягон ҳуҷҷати худро танзимот намоед. акнун тугмачаи админитро пахш менамоем барое ки кори кардаамонро ба ҳолати аввала баргардонем. акнун бори дигар равзанаи границаи заливкаро ба экран хонда
ба вкладкаи страница мегзарем. боз пахш мекунем тугмачаи нижняя граница ва пахш мекунем рӯйхати граници изоливкаро. инҷо мегзарем ба қисми страница. инҷо чӣ тавре ки сархатро ба чорчуба даровардем ва замини онро ранг намудем, мо метавонем ин корро ба тамоми саҳифа анҷом диҳем. ба тамоми саҳифаҳо, чанд саҳифае ки ҳуҷҷати мо дошта бошад. инчунин мо метавонем саҳифаро бо ҳар гуна гулҳо ва дигар ороишот ба чорчуба дарорем. ин барои реферат ва кори курсӣ ба мо лозим меояд. инҷа мо метавонем чӣ хеле ки мо як қисми матнро ба чорчуба даровардем, метавонем инҷо тамоми ҳуҷҷатро, саҳифаҳои ҳуҷҷатро ба чорчуба дарорем. вақте ки мо ба саҳифаи дигар мегзарем, чӣ тавре ки шумо мебинед, дигар саҳифаро ҳам ҳамин тавр ба чорчуба медарорем. гирди матнро нею тамоми саҳифаро. бори дигар равзани граници изоливкаро ба экран хонда ба қисми страница гузашта чорчубаро мегирем. акнун дар сатри поёни инҷо мавҷуд аст қисми рисунок. аз инҷо мо метавонем баъзе суратчаҳоро барои гирди саҳифаи ҳуҷҷатамон интихоб намоем. фарз мекунем анамин намудро ба тугмачаи океро пахш менамоем. чӣ хеле ки шумо дидед, мо саҳифаҳои ҳуҷҷатамонро ҳамин тавр ба чорчуба даровардем. дар ин ҷо ҳам дар майдони намуна, яъне абразец, чӣ гунагӣ саҳифаи моро нишон медиҳад. акнун бори дигар ин равзанаро ба экран даъват намуда аз қисми рисунок нетро пахш менамоем, то ин ки аз сарҳади саҳифа чорчубаҳоро гирем. акнун бори дигар равзанаи граници изоливкаро ба экран мехонем, ба қисми страница мегзарем ва аз ин ҷо тугмачаи горизонталная линияро пахш менамоем. ва аз рӯйхати пайдошуда мо интихоб менамоем хатҳои амудие ки инҷо ҳар намуд ороишот доранд барои гузоштан ба ҳуҷҷати худ. ман аминро интихоб менамоем ва тугмачаи океро пахш менамоем. чӣ хеле ки шумо дидед, мана дар ҳуҷҷати мо метавонем инро калон кунем, майда кунем. дар ҳуҷҷати мо хати амудӣ гузошта шуд. ин барои яъне оро додани ҳуҷҷати мо лозим аст.
ҳамин тавр шумо ба чорчӯба даровардан ва ранги замини ҳуҷҷатро дигар кардан ва инчунин ба чорчӯба даровардани саҳифаро омӯхтед. бо ҳамин дарси навбатии мо ба охир расид.